Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монед дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва ҳама беҳтараш бовар карда билет мехаред. Ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео мехостам нархҳои билети ҳавопаймо моҳи октябр ва ноябрро шумода расонам. Ай Москва, Душанбе, Кулоб, Хуҷанд, Бохтар ва Абрадна бигем рубл хати шумода мерасонем. Шаҳрҳоиро ки намегем, масалан Питер, Самара, Екатеринбург ёки ҳамаи шаҳрҳои Россияро шумо метавонед дар WhatsApp мо нависед. Иншаллоҳ авиакассамон ҷавоб метиҳад ва ба дили пир метавонед ки харидорӣ кунед. Хоб, пешаи нархи навора гуфтан якчия расонам ки нархи навои билет бозӣ мекунад. Ҳозир мо нархҳоро мегем. Шояд баъзеҳо 10 рӯз пас ёки 15 рӯз пас баъдан ин видеоро тамошо кунад. Имрӯз 17 бигем, 18 мепардом ша, 18 октябр пага иншаллоҳ мепардом ша. Мақсад ҳамира бар назар бигирем ки баъзеҳо 10-15 рӯз пас мебинам, баъдан мегӯянд ки билета ҳозир агар 20 000 боша ва 10-15 рӯз пас 12 000 шава, мегӯянд дар болош 10 000, 7 000, 5 000, 4 000 мемонанд. Ҳозирра дар назар дорем. Чӣ хеле ки медонед билет, ҳатто ҳамин графикае ки ҳозир пир кардагем, нархҳои билетҳоро навистагем, 2 рӯз пеш пир карда будам, уже дар 2 рӯз тағйир ёфтагиай. Мақсад боло рафтан, поён рафтанаш мумкина. Иам бар назар бигиред. Ҳамдигар фаҳмӣ шава, фикр мекунам беҳтарин мешава. Ва бигем ки нафарҳое ки обуна шидаги нестен, то 90 000 тез омада далшиш ё сист рафтесте ё тез бад аҳамият додестам ки истодай. Обуна шавед, подписатсияро биҷихед. Барои канали мо бигем ки дастгирӣ беҳад хуб мешавад. Ва як чизи дигарро бугум ки билетҳо назар ба пештарара беҳад қимат шидаги. Ай сабаби бисёр мардум рафтан боша ёки чӣ ки ҳозир бигем ай Россия ба Тоҷикистон рафтанда, ай Тоҷикистон омадан арзон шидаги. Ҳатто то 14 000 гирифтестем ай Тоҷикистон омаданда. Вале ай Россия рафтан нархҳо боло рафтагиай. Хоб, нархҳои билетам мегум, чӣ хеле ки медонед ҳама вақт рекламаомон меша. И бародара номероша мондум. Телефон кунед, занг занед, одамои бедокумента мебара граница, ай ҷои зиндагӣ мекардагид мегира, иншаллоҳ мебара бо мебиёра. Лекин ҷои зиндагӣ кардагид намебиёра. Хайусту бигем документал мебиёрем, дига даки ҷои фурора мерем иншаллоҳ. Ва авиакассамон номерҳои хидмат бигем, картаам ба номи хидмат. Ай ки ҷой ба ки ҷой билет дар кор мешава, ба дили пир харидорӣ кунед. WhatsApp да бисёртар нависен ки прямои баъзе вақт ё абеда ё намозхонда ёки ягон кор дошта боша, шояд ҷавоб натиҳа. Мақсад фикр накунед ки дурӯғара ҷавоб наметиҳанд. Фаҳмида мешава, фикр мекунем. Дар WhatsApp нависен, иншаллоҳ ҳаракат мекунад бародарам ҷавоб диҳа, сар мекунем мавзӯъро. Хоб, Москва, Душанбе моҳи октябр ай 22 500 рубл то 27 000 рубл. Дидем фарқияча ки пеш то 14 000, 15 000 мегирифтем. Моҳи октябр Душанбе Москва ай 15 000 рубл то 19 500 рубл. Моҳи ноябр Москва, Душанбе ай 18 000 рубл то 23 000 рубл. Душанбе Москва ай 17 000 рубл то 19 000 рубл. Москва, Кулоб фақат прямоя дар назар дорам. Пересадка фақат ҳоли бигем ай Тоҷикистон омаданда арзон ёфтестем бигем. Мақсад ай прямоида пересадка хати як 3000 рубл фарқия дора. Иш арзонтарая. Баъд соатшам камай. Масалан Душанбе Казан мерава, уже регистратсияш сар шидаги, ай баъдан шер метавам мея. Бигем ки ай прямоида, мақсад прямои агар 16 000 боша, ихе 12 000 пересадка хати ёки 11 000. Хоб, Москва, Кулоб моҳи октябр ай 22 500 то 25 500. Кулоб Москва ай 15 000 рубл то 16 000 рубл моҳи октябр. Моҳи ноябр Москва, Кулоб ай 17 то 22 500. Кулоб Москва ай 17 000 рубл то 19 500 рубл. моҳи октябр Москва, Хуҷанд ай 19 000 рубл то 25 000 рубл. Хуҷанд Москва ай 16 то 19 000 рубл. моҳи ноябр Москва, Хуҷанд ай 18 то 21. Хуҷанд Москва ай 17 то 19 000 рубл. Москва Бохтара мегум. Хоб, дидестен ки ай Россия рафтан бигем ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон рафтан қимат шидаги. Ба Кулобам, ба Хуҷандам, ба Душанберам, ба Бохтарам бигем. На фақат ай Москва, ай ҳама шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон рафтан қимат шидаги. Москва Бохтар моҳи октябр ай 21 000 рубл то 27 000 рубл. Бохтар Москва ай 14 5 то 16 000 рубл. моҳи ноябр
Москва бохтар ай 29 то 30 ҳазор рубл, бохтар Москва ай 17 то 21 ҳазор рубл. خب همین قدر معلومات خبردار شده باشین، فکر میکنم بهترین ای. باقی پناه الله خطونه احتیاط کنه، دستگیری را یاد نبروره. میندار محمد باشه.